салому дуруд дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали АвтоТV. дӯстон бубинед ака имрӯз 6 июли соли 2026 навори имрӯзаи мо фақат квартираҳо, танҳо квартираҳо аз душанбе, аз дигар нуқтаҳо нест, танҳо аз душанбе аст. дӯстон шахсоне ки навомадед ҳатман обуна шавед, лайкҳоро бизанед дӯстон ҳама каса. баъдан барои қабули рекламаи хонаи худ ёки мошин ёки замин, мол маҳсулот, техникаҳо, квартираҳо дар WhatsApp, имо, Telegram метавонед ки шумо муроҷиат кунед. насиб бошад хонаҳои шуморо низ рафта дар кор шавад, аз наздик бо таби дили хитон эълонш мекунем. биёед хулосаи гап ки қиссаро кӯтоҳ кунем. мақсада оли дӯстон тамошо кунед. аввалин зара мегзарем ба эълони аввалмон. шумо ин зебогии квартира бинед дӯстон. ҳолат дар лаби дарёи Душанбе аст. боз хитон мебинед. дар шаҳри Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Фирдавсӣ. дар назди лаби дарё иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи 12 45 метри квадратӣ дорад. ана ҳамин дом дӯстон, бардорое ки навомадед, дом бошад доми 16 ошонага аст. доми фарела медонад 46 хулоса и даҳаму тарафай. нархаш 5000 сомонӣ кам 700,000 сомонӣ гуфта истодааст. ин ҳама хел поён мефуроен трасса боло мебаранд дӯстон. квартира ҳамаш люкс кардагӣ. рақамҳои 6 то 8 343 акамон WhatsApp дорад. дар масъалаи об свет дигар тамоман мушкил нест. хуб, мегзарем ба эълони деҳимон дӯстон ва бинандагони муҳтарам. боз як квартираи дигар дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар Сомонӣ хулоса, дар ҳамин хиди Душанбеи хидмат. иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи 14 қарор дорад. дом бошад доми 16 ошонага аст. квартира аз 43 метри квадратӣ иборат буда дӯстон. нархи 620,000 сомонӣ. хуб, дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ як маротибаи дигар бо бародармон, бо соҳиб мулк, бародар азиз шумо худтон бо суҳбат кунед. аз наздик рафта дидан боз шарт ва зарур аст ба шумо. хуб, рақамҳои 988 23 6099 акаунт WhatsApp дорад. ҳатман муроҷиат кунед. ҳамон ҳоҷатхона ҳама тариқ бародар азиз қоидави хулоса чӣ қадаре ки мо агар таъриф кунем дӯстон кам аст. дом ана ҳамин дом аст хулосаи гап. инак мегзарем ба эълони сеюмон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Прафи Союз, бардорҷуно, назди мактаби рақами 91 аз тарафи цирк омадан байни домҳои ноэтажаи Samsung мешавад. ҳамин тарафта хулоса дар нуқтаи хуб қарор дорад дӯстон. таъмирш бошад бениҳоят таъмири нағз дорад. беҳтарин манзилу макон тинҷу ором. дом бошад снос нест бардоро. сари роҳ дай. нарх 515,000 сомонӣ. боз муомила азоми канали мо. рақамҳои 887 91 94 94. дӯстмон рақамҳои дастӣ дорад. марҳамат бардор азиз, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. мактаб, мағозаву дигар садика аптека ё дар наздикиаш аст. хулосаи гап ки зиндаӣ кардан бениҳоят хулай дар ин тарафо. мегзарем ба эълони чормон. эълони чорум боз квартира дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Навбаҳор. хулосаи гап ки дар Табачка, иборат аз ду ҳуҷра дар ошонаи сеюм. ба шумо лифтам шарт ва зарур нест бардоро. се ошона он қадар баланд аст. ҳар ки лифт меябад барои шахсоне ки мақсад каме синсол рафтаги пиронсол, боз дигар ҳамон ҷудо ҳоҷатхона шудо, яъне ки санузел нест бардоро. 560,000 сомонӣ нарх. рақамҳои 985 22 02 23 акамон WhatsApp дорад. дом бошад, медонед бардоро кадом дом аст? тарафи дасти чап дада. ана ҳамин дом аст бардоро. ана ҳамин дом. хулоса рафта аз наздик бибинед. рақамҳои дастӣ якада дӯстон ҳатман муроҷиат кунед. дар Табачкай, дар маҳаллаи Навбаҳор. мегзарем ба эълони сеюмон. жалка нест ку шароинам лайкҳои бесма биҷихен. илтимос, мо меҳнат мекунем, аммо лайки сабила биҷихен дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар повороти Ленинград, иборат аз ду ҳуҷра ва 59 метри квадратӣ. ҳолати хона бениҳоят олӣ. нарх ҳам маълум. бача, квадратш калонтарай. ҳозир 30 квадрата 500 та гуфтесан. шумо бардор азиз метавонед ки 60 квадрата 550 та бихаред. хайка аз манзили макону вобастагӣ дорад.
рақамҳои ватсап яка низ ҳаст 550 охираш 4 то 6. ина марҳамат ҳамомаш бош ҷудо аст, ҳоҷатхонаш ҷудо, масъалаи обу свет ҳама 100% қоидави медурои зиндагӣ мекунед тамом. Дига ягон дингидам надора. Эълони шашум мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино. Анаи квартира дӯстони азиз дар доми Мастерок аст. 3 ҳуҷра ага кардааст. Инҷа саҳар яъне ки шумо субҳона мехӯрен, дар абед мекунед, дар хӯроки нисфи шабӣ яъне ки ужин мекунед. дар доми Мастерок иборат аз 3 ҳуҷра 53 метри квадратӣ ва дар ошонаи панҷум лифт ҳама қоидави 100% ҳаст. Обу свет ҳастаи 5 метраш бардору дилтондор наро об мебарояд. Светам ҳаст. 570,000 сомонӣ нарх. Боз муомила ҳаст. баъд аз ин рақамҳои 38 20 охираш 47 акамон ватсап дорад. марҳамат чикор кунед, шер бачаҳо метавонед муроҷиат кунед. овози гулака шунем бардор хак мо оилаи сер фарзанд намехак ҳамдигар хати кӯдакҳо ҷангу бозию дигар мекунанд. хакам хеле ҳаёт. эълони ҳафтум мегзирем бардор ҷонои ман, подписчикои муҳтарам. Квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. Инаш бошад дар Зарафшон 10 аст. Напротив посолствои США, касе ки мақсад Америка мепара ёки дигар ҷо. Хулоса назям напротиви посолствай ин тарафу ободай, ягон хеле мушкил нест. хуб 2 ҳуҷрага дар ошонаи ҳафтум иборат аз 42 метри квадратӣ 649,000 сомонӣ. боз муомила рақамҳои 3 то 6 охираш бошад 3 номеро вообще золотое ватсап дора камон. инсони хуб, марҳамат муроҷиат кунед. дар райони Сино дохил мешавад. дар Зарафшон д. ана масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ бошад дӯстон, договор яъне ки шаҳрномаи иса байноват бигиред. мегзарем ба эълони ҳаштумон. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. инам бошад дар Зарафшон. 2 ҳуҷрага дар ошонаи 12ум. инаш бардори азиз 43 метри квадратӣ. рақам ҳамон рақамай. нархи ин дигар 665,000 сомонӣ. боз ҳатман муомилаи зебо. ин тарафо да бардорҷоно мактабам ҳаст, мағозаам ҳаст, садикам ҳаст. умуман гирем дӯстон, нуқтае ки зиндагӣ кардан бениҳоят қулай. ягон ҷои таърифиш кардан шарт нест. ҳамаш 100% қонуну қоида. суратҳоро бардору мондагиам интихоб аз шумо. ва ягон таи шуморо маҷбур кардан наметавонам. бибинед чӣ хел ҳамомаш тоза. анаҷаш бошад ҳоҷатхона. обу свет ҳастай. чотка зиндагӣ мекунед. бардорҷона, агар шумо квартира дошта бошед, метавонед ки да аввал ҳам да охир номерои ватсаби ман ҳаст, имо телеграма дигар муроҷиат кунед. ҳатман аз назди рафта бидонавор мекунед. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар 46-ум. дар кӯчаи соҳили автосалони BMW меган. дар 46-ум микрорайони шаҳри Душанбе. дар кӯчаи соҳилӣ автосалони BMW дар райони Фирдавсӣ дохил мешавад. иборат аз 1 ҳуҷра дар ошонаи 4 54 метри квадратӣ як комнатаи калон мешавад. метавонед ки шумо дӯстон ба 2 та ёки 3 та табдил диҳед. ҳози 12 квадрата бардоро 4 хона кардест. хайка кам шухиам дар кор. 600,000 сомонӣ нарх. рақамҳои 6 то 7 412 акамон ватсап дорад. марҳамат, шер бачаҳо метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар 4-ум ошона дом бошад новостройка ва иборат аз 10 ошона аст. 10 этажа домай хулоса. ин тарафу обод. ҳамин саҳар треза яра мекунем бардорҷон. тамоми ҷо намоён мешавад. ҳавои тоза, оксиген барои саломатии шумо. эълони 10-ум мегзарем бардоро. боз квартираи фурӯшӣ дар 103. акам 103 да ягон квартира неста бо нархи 700 та ёки 650 мегем бардоро. дар ватсап ман муроҷиат мекунен. ина марҳамат. дар ошонаи дуюм иборат аз 2 ҳуҷра 48 метри квадратӣ. рақамҳои 3 то 8 3 то 2 480 акаунт ватсап дорад. 649,000 сомонӣ. боз ҳатман чӣ дора? ба сари баланд бардору занг бизанем, муомила дора. боз 649,000 сомонӣ. ҷои ободай
103 بردار رو بینیم از جای قلای. فکر عقیدتون رو حتما در کامنتر نویسین. بردارو اگر که شما هم داشته باشین خانه، ماشین، زمین، مال ماسو تکنیکا، این همین رقمای ما هست. لایک ها را بزنید، حتما ابونه شوید، زنگوله را زیر کنید که من هر روز وقتی که نوار میکنم دوستان به شما میرود. با شما تشکر که تو همین دم با من بدید، نوار را تماشا کردین، لایک ماندین، مزین راستیگه میندار. تا نوارهای آینده خداوند یار مددگارتون باشد. پناهتون به خدا دوستان.